дараки современный бакала гириф руй мола бади туй руй марди бегонара надид ки ю бола ёди гузашташа тонис чун омадар бита тонис мара ба ҳамаи муҳаббатом сар бита ишқиш фақат шавҳар буд ишқиш фақат фарзанд буд розӣ ай бахти зиндагӣ фақат хирсанд буд ишқи мауда вуҷуд надошт ма бегонаш будам ҳатто як бор ба ёдаш назар ма девонаш будам мевоистад даре ҳаёт парвои ҳеҷ кас надора гила рӯи хор мемонад таги санг мемонад тухма ту бе тақдири май гарчи дар дига тақдири ханда насиби ту набудай ту ба ғам асири нишонати ашкота фақат ханда нишонте хиёл карди тонисти офтоба ба доман пушонди нишонати ашкота мара диди табассум ки вақте зиқ боши ай пешат бромам рута усуки ай дури салом бите бугу айлам шу дори бугу зиндагит хубай ду фарзанди хушру дори мара беақл хиёл ки дуруғ бугу шабоза манам хаб мекунам гӯё нарасида ёвоза дили марам пора меша гирьяҳои дарунӣ да дили марам пора меша сеимгии дарунгӣ да мара гуфта будан дару хонаву хору зор буд шавҳар рӯза да кор буд хиштоманаю безор буд медонистам корота вақти ҳомила дорӣ да пойлиш дуруни ёви хунак шуштани қолита шабо ба гирья саҳар мешид ба азоб мегзаш ҳар рӯз ту фарзанд шиди хиштоман модар нашид афсӯс сари та вақта хиштоман мезад ягон киёна қодрус мекард қиртақда ба ягон баҳона мерафти кухни бубоаму гирья беовозад ай гули ма хошидай ту дига намондай нозад намепирсум та ҳичи ки дилат алам дора ту механдиву ҳатто хандаи ту ғам дора маълумай аяму ба умед кардани нигаҳат маълумай пушаймонид аи бахти сияҳат вақте сияҳ бахти як нафас умр дуроз метовад ту мехоҳӣ ҷидо шаи фарзанд боз медора сабр мегӯй тоқат мекунӣ соз мешава ягон рӯз неки ба ҷой беҳтар шавӣ бадтар мешава ҳар рӯз мехези ҳар саҳар хиштоман рӯи хиш намета барои дӯстдорӣ кардан шавҳарта хиш намета хиштоман шумн мебина шуд намедорад дӯста саб хароб хидм лоғар рӯи устуғондай пӯст ҳаққи гапзанӣ надорӣ дау хонати хаппӣ агар даантаҳои кунӣ тамом да таги гапӣ 4 солчи зиндагита гузашт 4000 рӯзит як дона гулам туфа накардам да амиқа рӯзит неки чанд шапалоқ бари рӯча накорад даруд заданду гуфтан ҳар рӯз заҳр будак дар гулуд дар одам ҳама ба сари зан шаба букет омад ба хирсанди ё бурданаш дира гирья домад ки се рӯзе дар одам буди як борам занги назад хабаргирӣ пеши ту фақат дочад омад хиштоман омаду бурдуд шавҳарат буд нобуд нагуфта ки навзойда яҳволу давалла бори кор буд духтараки современӣ кукани хандаи ту ку ҳар рӯз телеформаҳои нав ба нави ту да даст ҷоругдатан паплини кушоди кӯҳна эркагита хона ёчад намекади дихта ҳаёт вазмини бад шид дига намондак тоқат ба тақдир тан доди ҷудоӣ гирифти талоқта яке ишқи явалата диди бой надоди сирта манам хаб кардам нагуфтам ки медонам дарди дилта дига хонаи ёчад хонаи явала несама наметонам табугум ранги аввала бес барои ки ишқи кӯдакӣ будаг ишқи тоза оғози бинамон мекунан дига овоза ту хапи бу манам хап салом алек тамом хай ман ва ту ҳармон метарсем ай овозаи халқ ман ва ту якҷоше маълума идов чӣ меша дига идо байни ман ва ту да тоқа ишқ намеша барои амиқа ман метарсам ай пурсидан ки биёй а ту изо мекашӣ ай пурсидан ки биём ту интизори ман мешай ман интизори ту барои ки қатӣ ма гузашта буд рӯзои зури ту мумкин ки ман ҳар рӯз қатӣ ту бору пару биғалтам неки дига да хобам мебинам ки да бағалтам ту ай сар ошиқ мешай неки идо мадане ту дига кас қатӣ мерай ама мешам ба аме ту ай сар ба макияж хитаранги пари мени неки идо дига кас да духтараки современный